Assalomu alaykum barodaron va xaroни aziz, xush omadin ба канали Хайри Муҳоҷир. Саломи хидмат ба ҳар яктон расонданем ва гуфтани он ҳастам ки бениҳоят занг бисёре ки фақат занг мезананд бародаро ба бисёртар атоҳоро занг мезананд ки ака ягон ҷои кор нест, ака ягон ҷои кор нест. Мақсад илтимос ҳаматон хоҳиш мекунам ки ин номерои боло экран мебарад, номерои хидмат ки ҷои як одам бошад, 10 одам бошад, ҷои кор бошад, илтимос ҳаматон хоҳиш мекунам ки ватсапам дорем, ватсапам дабнесим ки занг бизанен, илтимос ягон ҷои кор бошад, мақсад пешниҳод кунен. Ман видео карда мемонам, мақсад мардуми тоҷики хидмон соҳиби ҷои кор мешавад. Ҳаматон илтимос хоҳиш мекунам ки бовар кунед дар як рӯз то 20 та 30 та занг 40 та занг меояд ки ака ҷои кор бекорем, ака ҷои кор бекорем. барои хеле илтимос ҳаматон хоҳиш мекунам агар ки ҷои кор дошта бошед дар номерои экран будагӣ ва ҳамин видеоро мақсад лайк монед, поделитса кунед ки то ягон одамое ки ҷои кор доранд бибинанд, мақсад ба мо муроҷиат кунанд. Илтимос ҳамин видеоро максимални ҳама каса медорем дар имо, ватсап, чӣ сайтҳое дорем, просто ҳама каса медорем поделитса мекунем ки ҳама халқ бибинад. мақсад ягон ҷои корро дошта бошед, як нафарам мақсад ҷои кор боша муроҷиат кунем, ҳастан модамо ки мақсад бе видеоам ки модамо номеротон наметем, меравам мақсад ҷои кор мекунам. барои ин ҳаракат мекунем ки дастгирӣ мекунем. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.